Хес. О, бача ёрдам наменура. Хес. Биё, кӯси рабгамон чақаҷа ку рагашта метона? Ҳамин парашва биё. Қапиниш. Уч куш. Ку усусу бура осаса ёрдамш ки нағалташид. Чанд қашиди хеле акаш? Аз 2015 ҳаст. Ай 2015 мехешидагиан? Уже под рагарзишта наметуни, шишта наметуни. Просто дуруст шуд. Бор вазни бароштан. Баъд аз ҳаваи ҳама хису монда. Вазни учкадина? Тамом, ҳозир мебинем. Ҳамун лайки бепутуна фуромӯш накунед. Ба филм ай лайк гӯяд дар ҷунтун задам, бахшишака, пешаки. Хай дастгира фуҷо кунам. На парам браво. Ин иҷа бишин. Иҷа бишин, шишта метунӣ? Шишта метунӣ? Метунӣ бора ёрдам кунӣ? Ҳеҷ қори бидро ин иҷа бидро қори. Башкам кун. Хулоса метунӣ? Аҳа, я бало кард. Бисмиллоҳ, ҳа. Ҳамдара пуш. Ҳа, ҳа, ҳа. Бес хай ёрдам шин, бес, бес, бес ёрдам шин, ёрдам шин, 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 шин. Салом алейкум, доктор. Ва алейкум салом. Биё. Ко биё. Э, машааллоҳ. Бошам канта канта рози дорам. Симчо. Жолат мехран. Ушакфони дар кадиса. Кусбе, шон дар мехра. Айс, айс, айс ки. Он бе. Лад мехра ҷо. Тиши. Сарвозни. Там. Учка, дядя. Учку? Аҳа. А, учка намешава? Биё, я бало. Биё, ман ёрдам кунам. Биё, ака ёрдам кун, учка намешава. Учка. Намешава? Биё бор дигар. Я бор дигар, аҳа. Я бор дигар рафт. Хоб. Мона. Бисёрта қафр кун. Бисмиллаҳир раҳмонир раҳим. Ман шифо. Паресин қаблага, грижа, диск, артроз. Онам нервра ҷиқидага ки пора я ҳаракат карда наметавонад дӯстон, уже беқувват. Ё Аллоҳ. Бисмилла. Ором, бисмилла. Ё Аллоҳ. Тоб рафтесан? Уже бениҳоят қиин шуда. Вазъият шузе камтар қиинтара, вазнинтара. Иншоалло ку мебинем ки чӣ хел мешава. Охири кора бо результат иншоалло нишон медиҳем. Полни нервуш ҳам ҷиқидага. Барое ки ҳам кори вазбин намешава ки нервиро биҷиқам. Пешнав, пешнав. Ё Аллоҳ. Ҳаркайса. Tamam. Я вот учка. Учка. Да кол соцшара, сон правам фурма видам. Ё Аллоҳ. Бисмиллаҳ. Ё Аллоҳ. Ором. Бисмиллаҳ. Ё Аллоҳ. Озод, озод. Амин Аллоҳ бигӯ шифо. Ё Аллоҳ. Шифо. Ё Аллоҳ. Ё Аллоҳ. Тамом, тамом, тамом. Ё Аллоҳ. Ку почиро ҳаракат кун. Ку метуни ҷумла рочата. Биё бардор. Э, наре, нигаҳ кар хилама. Уша. Уша бардор. Э, машааллоҳ. Унҷа ҳис кардеси сабукиро? Иншоаллоҳ. Эх, худоро шукр. Аллоҳ. Худоро шукр. Ё Аллоҳ. Ё Аллоҳ. Ё Аллоҳ. Ё Аллоҳ. Ҳис мени ягон тока ягон чи мера подарафтесан? Ё Аллоҳ. Акҷо Тоҷикистонӣ? Ман Ӯзбекистон. Ӯзбекистонӣ? Тамом, видео ба номи Ӯзбекистон мебурем. Аз Ӯзбекистон акҷо ши? Қашқадарё. Қашқардарё? Аз ноҳияи Китоб. Машааллоҳ, ина бародари мо аз Ӯзбекистон буда. Куя бурга бардо почра. Бардо, бардо ки анам хе. Бойша. Ин бародари Ӯзбекистони мо Худованд шифош бериса, хеле беҳбудӣ ҳаст. Ку бардор меёнта? Учка медуни хитам? Э, нари. Анам хе, анам хе. Худованд шифои кунад. Иншолло ранг базворӣ медава худо хоҳад. Чока! Токиза! Я буд бишин онҷо мя проверка кун тамом. Тохта, тохта, тохта. Не, ман тоҷик. Тоҷик газа нагирам. Тоҷика мефаҳмӣ? Ман тоҷикам. Задем тоҷика ёд гирифтам. Ай нави. О хаҷ гам нест, хай ӯзбекам шу ӯзбекам бугум. Тоҷик. Бародар, ё, рафтем бугам. Ӯзбекия медуни, а? Аз ҳаминҷа агар соқ-соқ хизо. Иншолло. Кафтачот барвақт парид ра. Ё Аллоҳ. Иншолло. Ё Аллоҳ. Почо сабук ши? Не, ман меҷи хидам лаб мехӯрд, а? Хеле беҳбудӣ ранг. Я бурга учи хиташ кунтам. Ман бинам ка бурбинам. Исмо. Камтар аст. Камтар аст, ғам набошад. Почоша бинам капта дурустшам. Э, нигоҳ кун. Машааллоҳ, полни рост шидагина. Худаш рост кардага. Қой дариш почош. Барда почара. Ушан. Э, машаллоҳ. Ина худованд ки шифо бута намегӯяд. Бачаи Ӯзбекистонӣ, бачаи Тоҷикистонӣ. Ина дард фарқ нест, ҳам хаст? Нест. Ина ҷихилсам намехӯрад дард ина. Хеле хуб шуд. Кум хел ҷура? Бисмилла бугӯ. Э, машаллоҳ, нигаҳ кун, нигаҳ кун. Эй, э, машаллоҳ. Хел кусу. Я подарка гашам бизанам бабрам. Шоп кунем. Бе, подарка. О, и подарка буд. Дар ҷои мо подаркаро удар ада, и удар ки иншолло тавба тай, барои мо шифояй. Барои ва. Хеку. Хеку. Э, машалло, нигаҳ кун, бародари мора. Куи маката пушта су. Проверка ки су. Исус раб чӣ хеле рагандӣ? Худ соқа метуни рафта, бе одам метуни хона рафта. Иншолло. Иншолло меравӣ, ха? Чӣ хеле ҳеҷ результат ҳаст? Результат ман ба по хис метавонам. 100% ку бишин гуфт, аҷиб хеста шуда натунистӣ. Ку бихено қабида бихе ку. Ина машалло. Ку сура бида. Почота хе бардор ку. Э хеле ина. Ку хес хес метуни. Машалло ина ниш як ку хамша ку. Ина. Ина. Бишин хес ку. Ҳа, машалло. Ина бародаро, дуогӯ бошем. Банка бародари Айҷо гуфтем мешам? Ӯзбекистон. Ӯзбекистон. Худованд шифои комил барои бародари муҳоҷир чӣ гуфтане? Мардуми ман дастотон дард набинад, ҳама вақт аз шифо бошед. Раҳмат. Аллоҳ дар паноҳаш нигаҳ дорад. Баъд он даста як бародар мегӯяд, ки ё девона шуда, мегӯяд, ба задан одам соз мешавад. Бисёр гапҳои компютеро безеб менависанд, мегӯянд, ин дурӯғ, фантастика. Чӣ мегӯ ба он? Не, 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 ин вая ман бисёр вақт мебинам. Ҳамон бародарое ки пеши гап, бародаре ки ҳастанд, ки шифо ёфтанд, яхе баъзеш ки дарман шидан наёфтанд, ора чӣ гуфтанд? Беумед нашаванд? Ин шифо аз Аллоҳ. Шифо аз Аллоҳ. Фаҳмидед, бародаро? Касе ки шифо наёфт, е барои як бор, ду бор мақсад омадан дар кора. Хайне, бародар, чанд бор омадӣ пеши ман? Ман якум бор. Якум бор. Худованд шифо шуда. Барои бачаҳо ҳамун лайки бепутуна фуромӯш накунед. Ба филм ай лайк гӯяд дар ҷунтун задам, бахшиш шака пешаки. Хай, дастгира фуромӯш накунед, бачаҳо. Худованд нигаҳбонтон боша. Шифои комил. Хуш омадед.